бархе аз хабарнигорони тоҷик аз шеваи нишастҳои матбуотии раҳбарони идораҳои давлатӣ шикоят карданд. Онҳо гуфтанд нишастҳои матбуотӣ бо ҳузури шахсони аввали вазорату кумита ва оҷонсиё ки ба хотири намоиши шаффофияти корашон соли 2 дафъа баргузор мешавад, ба нишастҳои хабарии бидуни хабар табдил ёфтанд. аммо ҳоло тасвиреро ки мақомот мехоҳанд ҳарчи зудтар як чиз бигӯянду гурезанд тақрибан дар ҳамаи нишастҳо дидан мумкин аст. дар баъзе маврид мақомдорон бо ҷумлаи «ман муваззаф нестам, ба ин суол ҷавоб гӯям» аз пурсиши хабарнигор фирор мекунанд ё мегӯянд муроҷиат кунанд, мо мебинем. Нигоҳ кунед, 1 соат шуд, нишасти хабарӣ тамом, худоҳофиз. бархе вазирон ва масъулони оҷонсиҳо талош мекунанд ки нишасти матбуотиро ба ҷаласаҳои маъмулии рӯзонаи худ табдил диҳанд ва бо ироаи маълумоти соҳавӣ қисми зиёди нишасти хабариро бигиранд. Хабарнигорон мегӯянд дар ибтидо нишастҳои хабарӣ муфассал сурат мегирифт ва ба суол посухи қонеъкунанда дарёфтан мумкин буд. Вале ҳоло ё вазир ба нишаст намеояд, ё бо посухҳои нокомил ва умумӣ нишасти хабариро ба поён мерасонад. рӯзи 25 январ хадамоти алоқа ба масъулони 4 идораи худ сухан дод ва онҳо то поёни маълумотномаи худ ки асосан аз рақамҳои умумӣ иборат буд, ним соати муҳлати нишастро кӯтоҳ карданд. ҳамагӣ барои чанд суол ва посух вақтмонду бас. Одили Нозир, рӯзноманигори ҳафтаномаи Тоҷикистон, таи 4 сол аст дар чунин нишастҳои хабарӣ иштирок мекунад. ӯ гуфт, масъулони сатҳи аввали вазорату ниҳодҳои давлатӣ кӯшиш мекунанд аз посух фирор кунанд ва агар ҷавоб ҳам диҳанд беҳад кӯтоҳ аст. хабарнигорони дигар мегӯянд, вақте масъулони ниҳодҳо кӯшиш мекунанд нишасти матбуотӣ беранг сурат гирад, ба ин маъност ки фаъолияти ин ниҳод шаффоф нест ё масъулони он аз вазъи соҳа огаҳӣ надоранд. абдураҳмон раҳмонов, хабарнигори тоҷик, гуфт, ҷараёни баргузории нишастҳо сатҳи огоҳии вазир ва ё масъули ниҳодро бозгӯ мекунад. анъанаи баргузории нишастҳои ҳатмии хабарӣ аз соли 2011 амал мекунад. дар оғоз ҳар сохтори давлатӣ муваззаф буд ҳар 3 моҳ дар баробари журналистон аз фаъолиятҳои худ гузориш диҳад. баъди муддати ин муқаррарот то 2 бор дар 1 сол маҳдуд шуд. журналистони расонаҳои мустақил дар Тоҷикистон мегӯянд, дар шароити маҳдуд будани дастрасӣ ба итлои расмӣ ва мақомоти баландпоя ҳамин нишастҳои матбуотӣ аст ки имкони матраҳ кардани саволу пурсишҳои муҳимро бо мақомоти кишвар фароҳам меорад. дар баробари мақомоти сатҳи ҷумҳуриявӣ дар монатиқи кишвар ҳам масъулин бо хабарнигорони дохиливу хориҷӣ ҳамин гуна соли 2 бор суҳбат мекунанд.